Муаллим, хай, гап байни худмон, чанд кас аттестат фурӯхтагӣ? Ҳанамиҷа росто бесен, ҳайвоно. Айҷотон наҷуме. Ака, медонӣ чӣ? Хай. И се нафар ҳайвон тайлоқаи мактаби 58-та мактаба ридагӣ мондагиам. Майли, ҳама духтарои малолеткара гап метанда мактаб. Малолетка гуфтӣ? И кунтеё киян? Ака, ятиш Валиҷон ном дорад, Муҳаммадалӣ, я дигаш Наҷиби бача акаи Нуруки таксист. И ҳайвонот дар мактаб беадобӣ мекунанд, мегарданд, куншон хар бигӯя. Муаллим, рост гап, и се нафар кунхестаи ҳамин мактаби 58-анд. Иворо бугӯянд, ки камай иво духтаро майла, муаллимаорам гап метанад даже. Ҳей, и кунте тайлақа ҳоли мара нашинохтан, ки ма кием. Ҳей, рост гап, и давраи мактаби беҳад давраи хубай. И давраи шуморо медон чӣ меган? Давраи хундарҷӯш, не, кундарҷӯш меган. Барои ҳамин давраи кунҷӯш меган. Бирен, кунто дастари любой чиздан бигирен. И директор хиш кунтесфат дай канута бигӣ. Э, хеб, ки дар ақлат хар бугоя. Ҳей, охи, и лаънати ёшанда чира мефаҳмам. Муаллим, мара ба диққат гӯш кун. И кунте тайлоқаро охири сол аттестата ҳамаш баҳои се-ду дубте. Иво ба як беақлишу ояндашу медони куҷо? И бояд аз себран стройка бизанам баъди мактаб. Э, садқи хондан шава ю. Ака, иво дворники да зеб доранд. Дворник гуфтӣ? О, дворник, ака. И лаънатиё баъди хатми мактаб бояд аз себран пахат кунанд. Стройкаи, дворникаи, грузчикаи, зеб биами хеле чизоя дора. Иво хондана намешаванд. Охи, бои бесавода дами Россиям намешаванд, забони русия намедонанд. Ай уҷа депорчо мезананд, роҳишон мекунанд. Акай Далбаевич бо ман рӯз мегӯяд, ки ман забони русия намехонам, барое ки ман дар забони русия чиза кудам раиса бо тоҷикӣ гап мезанам. Чӣ? Ҳай лаънатӣ, ба кадом ақл ти гапа мегӯй? Ту дар шаҳри мардум чӣ ба забони тоҷикӣ гап мезанӣ? Мегирам, мегӯянд ту дар О, уҷа. Тоҷикиро мефаҳманд охи. Э, хеб, ки керм дар ақли пусидагит савод бугӯянд та. Ҳей, муаллим, ба худо, ин шогирд мара дар ҳайрат монд. Кунуш хар буга мега, дар Россия ба тоҷикӣ гап мезанам. О, дар Россия мегӯянд, ту ба тоҷикӣ гап мезанӣ. Бесаводи лаънатӣ, дафша ай пешам. Кане ку ди нақш ҳамиҷа. Ака, ман рост гап, ба ҳамин Россия шудам, симна тамом кардам, рафтам Москва коркунӣ. Намешам ҷам через пес ки аттестат сим 11 биги бути ма ман бихонам. Ҳей лаънатӣ, тира мегӯянд, аттестат 11 метан. О, мемери, ки забони русия вақте бихон, дар Россия бесли. Гӯш кунем мара, ҳайвон тайлақа. Биран, айспас дарси забони русия хушу бихона, ки ояндаи ҳар ду Россия. Ба худо, ки дар Россия пахат мекунам ба ин саводтон. Здравствуй ба тоҷикӣ чӣ мешавад? Здравствуй, ака, ба тоҷикӣ спасибо мешава. Ҳей, офарин, қантона бизане, ҳамин гаптона дар Россия биган, ёб твою мать, то меган. Ҳей, гӯш кунем, бесаводо, ба ин ҳолтон худо накард дар Россия депортон накард, ҳолтон хуже мешавад. Путин ба ин ҳолтон мегӯятон, фаҳмидӣ? Ебать, то мекунанд. Ина як калима дига, иди нахшина. О, кане ку ди нақшои калимаро азод кунен, калимаи хубе. Ҳей лаънатӣ, мега здрасте ба тоҷикӣ спасибо мешавад. Офарин, ҳама ӯрса дар Россия қативо ба кадом лафз гап мезананд? Ова тоҷикӣ қативоро хушу намефаҳмам.